السلام علیکم هموطنان عزیز، مسلمان العالم. در آیت 55 سوره الذاریات میگه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین. صدق الله العظیم. در این آیت میگه که پس به یاد بیار و پس میشد. پس ذکر به یاد بیار پس این درستی که پس به درستی که الذکر یعنی که به یاد آوردن تنفع المؤمنین منفیت بخش است برای مؤمنان، یعنی که منفیت میبخشد برای مؤمنان، کسایی که ایمان به الله تعالی دارند. برای ما باید به یاد بیاریم به شما حدیث ها، روایت ها را مثل که در حیات چه باید زندگی کنیم، چگونه باید باشیم، در ماه شریف رمضان چگونه باید رفتار کنیم. ماه شریف رمضان این معنی نداره که ما گشنه باشیم، تشنه فقط باشیم. دهان ما گشنه است، دهان ما تشنه است، درون ما گشنه است، تشنه است. و چشم ما هم باید که چی میگن آدمی را نگاه کرده گمانی بد نبریم. چشم ما باید آدم نگاه کرده اون تهمت نکنیم. چشم ما آدم نگاه کرده غیبت نکنیم. در ماه شریف رمضان در شهر ما ماشین هر خلای ما وقتی ویدیو قیسم ماشین داشت، هر نمودی ماشین در شهر ما هست. تصور میکنید ماشین رنگ طلایی نه گذشت با ماشینای баланда 1 метр чошун баланда чӣ мегӯяд савор мешавем ку баланда барои ҳама ҳар тараф нигоҳ мекунам мошинаро. хоб барои ҳамин дар моҳи шарифи рамазон мисол ки фақат гишна ташнагӣ ин нест ки фақат мо гишна ташна бошем басе не бояд ки як каса гумонӣ бад накунем, тӯҳмат накунем, ғайбат накунем, як каса ба чашми бад нигоҳ накунем, як каса мисол чӣ мегӯянд макр ҳилаву мошенникӣ накунем. зино кардан дар моҳи шарифи рамазон ҳастанд одамое ки садқашон бошем гуфтем тоҷико рӯза мегиранд баъди рӯза мераванд бо дигар кора барои ҳамин аз ҳамин чизо даст кашиданд дар кора. вақте ки инсон худ ризоӣ мисол баъди рӯзакушоӣ касое ки ҳастанд даст кашанд дар моҳи шарифи рамазон вақте ки инсонҳо гишнаем ки мисола омадем рӯзаҳоро мекушем камтар мешинем бо аҳл оила мехезем таробиҳ мехонем хоб шавем бо авсари мехезем бо мехӯрем паси зиндагӣ ҳамин як моҳ агар ҳам шумо ба худтон график кунем ки мисол касое ки худрӯзоӣ мекарданд, касоне ки зино қатъи сар кор дошт, касое ки носи сигарет арақ буданд мекарданд пеши рамазон, ҳамино дар моҳи шарифи рамазон метавонем ки графиктон иваз кунем. як моҳ барои шумо шанс аст. ин раҳмати аллоҳ таолост. бинем ки дар аз пайғамбар омадагӣ амин рӯза 3 қисм мешавад. 10 рӯзи аввал аст раҳмати аллоҳ таоло, 10 рӯзи дуюмаш мағфирати гуноҳон аст, 10 рӯзи охираш ҷойёфтан оташи ҷаҳаннам. тасаввур мекунед дар як моҳ мисол 10 рӯз шумо агар ки мисол ки ният кунед ки аз худризоӣ даст мекашед, ё ки ният кунед ки аз зино даст мекашед, ё ки ният кунед ки носа тарк мекунед, аз сигарет мисол даст мекашед, арақнӯшӣ, аз тӯҳмат кардан, аз ғайбат кардан, аз чӣ даст мекашед, ният кунед ку амал ният дар пайғамбар дар ҳадиси саҳиҳ омадаги ки ҳама амали инсон аз ният босаги вақти шумо ина бояд мошини гузашт сабукрав знаки чӣ дора чӣ мегӯянд медитсина ҷои мошино меда ягон ҷои мошини сабукрав аломати чӣ дошта бошад скори помощь барои ҳама нигоҳ мекунед чизе ки нав аст ку интересно баъд ана чиз гуфта мебудам ба шумо ки мисол ки касе ки мисол ният мекунад ку мисол ҳар амали инсон аз ният шубаҳат дорад. вақте ки шумо ният мекунед ку ба ҳамон амал то мерасед иншоалло баъди рамазон. ина ба шумо мисол мегӯям ки вақте ки ман дар чӣ будам ку гуфтам дарс мерафтам дар чиз коллеҷ 4 сол дарс хондан баъд рӯза мекунам, нияти ман ҳамин буд ки ман вай шавам камхӯро бояд шавам. ба ҳамин расидам алҳамдулилла. мегӯяд ку ният кардӣ ба чӣ амале ки хосӣ ба ҳамон амал мерасӣ. ман ният кардам ки худованд ман камхӯро кун ки дар як шабона рӯз 3 бор не 2 бор ёки 1 бор тановвул кунам. боз ҳамин шидам давоми 4 та ки рӯза гирифтам ку боз як шидагим рӯзадор бошам 1 бор таом мехӯрам як шабона рӯз дар вақти рӯзакушоӣ авсари фақат мехезам об менӯшам ё ягон чӣ мекунам панчой менӯшам ёки чой ягон ёки ширчоям ки бенони беҳиш менӯшам ё кофе менӯшам тамом. ҳамин ҳақиқати рӯза мегирам менӯшам намехӯрам авсари. вақти рӯзахӯӣ мисол бошам рӯзахӯр бошам ба ғайри рамазон ба ғайри аз рӯзи шанбе панҷшанбе саҳар тановвул мекунам мисол субҳонаи шаб тамом нисфи рӯзу ман таом намехӯрам, нисфи рӯзӣ фақат об нӯшӣ аз сар то бегоҳ. ман амал ният кардам ба ниятам расидам. шумо агар ки ният кунед ку ба ниятатон мерасед иншоалло. камхӯро бинед дар ҳамин медисина вақте ки инсон бисёр мехӯрад ку меъдаш калон мешавад. меъда ки калон шуд ку резексия мегӯянд. резексия яъне ки кам кардани буридани ҳамон чӣ мегӯянд аз меъёри муайян мебранад. резексия яъне ки буридани ҳамон чиз майда кардани чиз меъда. як шиноси ман занаки буз бала буд, занаки пор буд. шаҳре ки мода буд вале шаҳри мо рафт дигар шаҳр рафт. пор кор мекард. ганда занаки буз бала хушрӯ ба маза мехӯрд.
самуса манто ҳамаи чи худаш мепухт, мехӯрд, муз боло ин восточный буда, фарқ бечаи шуша буд. баъд амора меъдаша вай кардан, ҷарроҳӣ кардан, 75 вай фоизша бурида гирифтан, 15% мондагиянд. ана ҳар чӣ хӯрда наметавонам, фақат таомҳои парҳез бояд истеъмол кунам. Лекин ман фақат ният доштам, ки худованд маро камхӯрое кун, ки меъдаи ман ба он меъёре ки худаш ҳаст, ҳамон меъёраш қатъи истад, калон нашавад. майда шавад, бигзор майда шуни, калон нашавад. боз меъдаи ман алҳамдулилла ки меъёр дар мондагия. Ман бисёр таомҳо карда наметавонам. Ман кам мехӯрам, сер мешавам. бисёр хӯрда наметавонам. вақте ки мисол ки аҳамият додагиам, агар ягон чӣ мегӯям луқмаи зиёд агар вай кунам, дарҳол вай мешавам. худ ман вазнин ҳис мекунам, ё ки мисол ки ҳазмшавиро мебинам, ки вазнинӣ мекунад, бароям камхӯро шудагиам. худ ман санҷам, як рӯз ки бия ягон луқма зиёдтӣ гирам, кани чиқа мешавад, ки не, меъдаи ман намебардошта. меъдаи ман вай шудагиам. ҳамун чизи муайянаш қади истодагиам. чӣ мегӯям, ҳамун вай хиҷқати меъёри вай хиҷқати муайян. Не бо як мошини зарди тиллоӣ гузашт. ҳамин шаҳри мо ҳар хел мошино ҳаст, интерес. шаҳри мо аҷоиб шаҳр аст. ҳамешин ку машинеро мебинӣ, тиллоӣ, зард. хоб ба пеши рӯ қати гузашти сохи, баъд пеши рӯ қати бигзар, набинимша ба шумо навигариро дараз бидаз. ана ки меъдаро бинед, баъд меъда дар амрико чӣ кор мекунанд меъдаро? амрикоиро мебинед чӣ фарбиан? 100 тони, 200 тони, 200 тони мегӯям, 100 килои, 200 килои, 150 килои ана меъдаи воро мегиранд, хеле мекунанд. баъд машқ мекунанд, қадшон харобшон мекунанд, баъд меъдаҳошонро муайян мекунанд. аз он ки пеш меъдаи моро ки бигирам, бубурам, мо худ метавонем ку меъдаро муайян кардан. ин мисол то нестем ку 4 сол гузарондам, меъдаи ман вай шуд. ҷош эстодагия дига шудагӣ неста. шумо метавонед ки аз худгузорӣ даст кашӣ, метавонед ки аз зиё даст кашӣ, аз арақ хӯрӣ, аз нос кашӣ, аз сигарет кашӣ, аз чӣ мегӯям пурхӯрӣ, пурхобӣ, серхобӣ. бале, як ба ҳар коре ки ҳимат баста гардад, агар хоре бувад, гулдаста гардад. ман ба шумо таҷрибаи худам аз чизҳои ҳақиқат ба шумо фақат мисол меорам. аз чизҳои чӣ мегӯям, гапҳои ҳархела, чӣ мегӯям, дурӯғ нест. кас ки барои шумо намехонам. хоб, зинда саломат, хонавод сарбаланд бошед ва подписаться, лайк, подписаться фаромӯш накунед.